салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако навори имрӯз аст анами намуд дуойкачои аҷоибот фасона ки бад размеро ай 6 моҳа то 1 солара духтаро нигоҳ кунед. фасони ба дута расветка дора. нархошон 180 сомони нархи донашай оптон гирем бо арзон мекунем. доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. ба духтаракон ин намуд бодика омадагӣ чанд та ранг дора. ҳозир ҳама рангоша нишон метиҳам. иёрам 160 сомони. духтарако анира тигриша зарча нишон додам аллакай сирша янем. ирам аҷоибот хушрӯак. нархирам 160 сомони. размеро ай 3 моҳа сар мешавад. ай 3 моҳа то 6 моҳара. ба духтаракон ин намуд бодики нав омадагӣ аҷоибот фасонак. дидед? хеле бабочка дорад. нархи ам 180 сомони. дута ранг дора. ранги зард дора, бежви дора. хоҳишмандо WhatsApp дар рӯи экран ҳаст. нависен тарзи доставка пурра када WhatsApp да мефаҳмонам. ина духтарако бозам бори новинка ай якта ранг дорем. размеро ай ҳами мал кудаки намоштаги 2 моҳа 3 моҳа то 6-7 моҳара размер дорем 150 сомони. чизе ки нарх гуфтам духтаро боз арзон мешавад. ба духтаракони ин намуд тройка омадага ирам аҷоибот фасонак. нигоҳ кун че хушро тен ирам низ бори новинка ҳай нархиш 170 сомони боз арзон мешавад. размеро ҳаста духтаро ай 6 моҳа то 1 солара. ба ин намуд бачаги тройка дорем. ирам аҷоибот фасонак. ё чанди бу 220 сомон боз арзон мекунем. начоскай ана ё ҳастан духтаро дута ранг дора 150 сомони. ҳам сери дорад, ҳам зард бежви баланд зард мешудам хел тройка. ирам аҷоиб хушро 150 сомони боз арзон мешавад. ина ранги сери ам дорад духтаро. бани бодикое ки ҳама микимал сомон ҳастан ёрам духтаро арзон мекунам. кадомиш камҷа махлула 100 сомони духтаро. ин 120 инош дига ҳама сади 90 ам мекунем. меган савдогар гуфтаистан бо арзон мешавад. духтарако дар инҷа бодикувай ҳастай камбинзонакои жемпри айна камбинзонакои жемпри чанд намуд ай 3 моҳа то 9 моҳа мешавад. 1 сол ина духтаро ин ё ай 3 моҳа то 9 моҳа 1 сола размер то 1 ним солара размер бидай 300 сомони. ҳозир ба курткагишам нишон метиҳам. ина махировни ҳастай ба жемприё ҳаста. хулас ҳама намуча дорем. не иш боша духтаро 350 сомони бо арзон мешавад. не жемпракои чанди мегин духтара? 280 сомон размеро. се расветка доштай духтаро. размеро то 1 ним солара размер аст духтаро. ба ин намуд дуойка тройкаи ҳар намуд фасонак омадаги нигоҳ кунем. шумо нишон тина яглав дидед? ани тройка чанди ай куртадор не ё 350 то 300 арзон мекунад духтаро. дуай не ёш чи курткаи манхи ани мики маус чи духтаро ё беначоса ягон бори узбек нест ҳама чи турки духтарако. бо диққат тамошо кунед. тройкаи боло чи не курткаш зарда ё жемпирчаш сабз 550 медодем духтарако. на хоҳишмандо ҳама чишон савдо дора. хулос анҷа ҳама чи ҳаста. ба ин намуд курткачо ҳаста духтаро 350 сомони боз арзон мешавад. размеро ай 3 моҳа то 9 моҳа то 1 солара то 1 солара размер дорем духтаро. ни жемпирчако ягоем фашовка куртка палтюча хали куртка палтуя нархша буда. ина духтарако ба ин намуд бай омадаги вандамка холиги 120 сомони. начосик аҷоибот хушур начос бадам набдаю хағавсакай хулас. ана ёра бинем дуойка размеро ай 9 сола 10 сола хулас ай 5-6 сола то 9-10 солара ҳастай размер 220 сомон. ин намуд туркиёи оригинал ягончи намешад. ана ё бошад ё двойкан ё чанди бу 250 сомони духтаро.
ба духтаракони ин намуд будбай омадаги барби омадаги нишон метиҳам. Нигоҳ кунед. Аҷиби буд хушро. Тройка. Нархи духтаро 350 сомон. Нархи донашай опцион гирем бо арзон мешавад. Размери духтаро ай 4 сола саркадагӣ то 6-7 солара размер ҳаста. Ба ин намуд хеле кам аст. Ёрам бори навай 500 иди. 550 сомон. Подростковый мерава и на размер подростковый. Нишон додан гирем. Урам аҷиби буд хушро. Ям барби, а? Джинсай. Джинси сафед. Вот и на юрам подростковый мешавам дорим. Инош духтаро 350, ниш 300 сомон дуека. Борина от бурукушон клиошай. Они боло нишон чим де? Подростковый. Они подростковый рам габ занеда фиолетовый бежевый аст кон. Моя 300 сомон, подростковый не есть, они фиолетовый подростковый, и на есть мишка дора тейди 250, 220 метим. То 6 солага. Бат и на ино подростковый. Жакетка дора. Ина толстовка дора. Жашаста. Духтарако бо ин атройкора дигар расветкошам нишон метиҳам. Бинем. 350 сомони. Курткача дора на 4 сора инаш нигоҳ кунед. Аҷоиб буд хушро. Размери айди сола то 7 сола буд. Медони размер? Ё, ай 3 сола сар мешавам. Ай 3 сола буд. Медоико чанде? 6 солара. 150 сомон ваё. И довойко ай 9 моҳа, анам 150 сомон ай 9 моҳ. То 3 сола ҳаста. Не духтаро бо ин намуд ира навора вайрон кардам данко ирам ва бодига навор кунем. Чанс мебади тройко джинсы? 350 сомон меёд. 350 сомон нигоҳ кунем. 320 медодиан духтарако. Ман сроғҳои магазинам немемонам. Барои шумо напирсем мара. Даҳум дарвоза 4 магазин, даҳум дарвоза тарафи Тилобозор магазина, элегал магазина. Ҳозир як бор пурра када шумода бо нишон метиҳам. Ҳама намуди солора дорад. Баъд духтаракони буруко ҳаста ай 3-4 размеро ай 3 сола сар мешад то 10-12 сола то 15 сола ҳатта размер ҳаста. 100 сомони туркиян тозаҳан. Тоза туркина. На чус доран духтарако. Курткачошон ҳаста 250. Ёрам низ туркиян духтаро бачаги. Болда. Хулас, иам размеро ай 5 сола саркаги то 10-12 солара размер ҳаста. На бомберо 450-400 методиан. Хулас ҳама чӣ доран. Хулас духтарако куртко то 15 солар ҳаст. Размерорам гап задам хеле чизоро маълумотошо додагим духтаро бо касе маълумоти пурра гирифтан мехоҳад. Метавонам ба рақамое ки дар рӯи WhatsApp ҳастай занг занен. Ҳамаша бо шумо да пурра кардан мефаҳмонам. Доставка дорам. номерои савдогара дар рӯи экран мемонам. Ба духтарако не хеле фатачо барои азродон баровардани духтарако бачако мепурсиден. Ҳаста инҷо. Дидед? Изирам доран. Хоҳишманду марҳамат. Ина духтарако курткошон буда берун ҳамаи рангош ҳаст. бутировкои нахушро доранд. формои размери калон бисёр камчин мешавад. Ба инҷа ҳастем. Ина буруко. Даҳум дарвоза 4 магазин. Медоред тарафи дасти рост мегарден. Хилчалакай магазин маълума дар куҷаст. Рӯпарӯи либосҳои занона.